ассалому алайкум дӯстони азиз, духтур Умар Азизов ҳастам. имрӯз мехостам дар мавзӯи факторҳо ва он чизҳое ки ба мардонагӣ таъсири манфӣ мерасонанд ва онро заиф мекунад суҳбат дошта бошем. Дар шабака аллакай навор ҳаст дар ин мавзӯъ, вале 2 сол пеш буд. Фикр мекунам он аллакай кӯҳна шуд ва пурра ҳам набуд. Фикр мекунам як навори нав кунем ва пурратар барои шумо фаҳмонам, ин хубтар мешавад. Барои ҳамин мо тасмим гирифтем дар ин мавзӯъ барои шумо як навор карда пешниҳод кунем. ҳатман наворро ба ёру дӯстони худ равон кунед. Агар ки обуна нашуда бошед, ҳатман ба шабака обуна шавед. Наворҳои хуб насиб бошад аз пеш ҳастанд. Хуб, шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзро. Якумин факторе ки ба мардонагӣ таъсири манфӣ мерасонад ва онро заиф мекунад, ин асабхастагӣ ва ҳолати равонии бемор аст. Ва бениҳоят зиёд ҷавонон айнан ҳамин проблемаҳоро доранд ки ба мардонагии онҳо бениҳоят таъсири зиёд мерасонанд ва гӯем онро заиф мекунад. Агар дар хона, дар ҷои кор шумо таҳти фишори равонии доимо қарор дошта бошед, аз тарафи роҳбарият, аз тарафи намедонам ҳамкорони худ дар хона, аз тарафи ҳамсари худ ё дигар аъзоёни оила, ин албатта ки ба мардонагии шумо таъсири калон мерасонад ва онро заиф мекунад. Ва бояд гуфт ки агар дар ҷои кор шумо муддати тӯлонӣ кори шумо бо асаб алоқамандӣ дошта бошад ва асаби шумо муддати тӯлонӣ агар ки кор кунед бо ҳамин режим, метавонад хаста шавад ва ин ба асабхастагӣ оварда мерасонад ки ин ҳам метавонад ки ба мардонагии шумо таъсир расонад ва онро заиф кунад. дуюмин факторе ки ба мардонагӣ таъсири манфӣ мерасонад, ин нодуруст хӯрок хӯрдан аст. Агар шумо зиёдтар хӯрокҳои равғанӣ истеъмол кунед, хӯрокҳои дуюм истеъмол кунед ва ширинӣ зиёдтар истеъмол кунед, ин ба зиёдшавии холестерини хун оварда мерасонад ки ин ҳам дар навбати худ метавонад ки ба атеросклерози рагҳои хунгарди мардонагӣ оварда расонад ва мардонагӣ заиф шавад ки онро ба эректилная дисфунксия нихтараш гӯем оварда метавонад ки расонад. хуб, барои ҳамин дӯстони азиз, вақте ки дар бемор барои духтуронам муроҷиат мекунам, агар дар бемороне ки шумо бо ҳамин ташхисҳо, яъне ки агар кор кунед, яъне бо эректилная дисфунксия ба дигар ҳолатҳое ки ба мардонагӣ алоқамандӣ аст кор кунед, агар дидед ки холестерини хун зиёд аст ё ин ки худи бемор дид холестеринашон зиёд аст, ҳатман ба кардиолог низ муроҷиат кунад, чунки атеросклерози рагҳои хунгарди мардонагӣ назар ба атеросклерози рагҳои хунгарди дил ё ин ки мағзи сар зудтар ба вуҷуд меояд ва агар ки шумо муайян кунед ки эректилная дисфунксияи онҳо аз рӯи атеросклерози рагҳои хунгарди мардона шудааст, шумо метавонед ки инфаркт, инсултро пешгирӣ кунед. Барои ҳамин ҳатман ба кардиолог равон кунед, ё ин ки агар дар шумо ҳамин чиз муайян шуд, ҳатман худи шумо метавонед ба кардиолог муроҷиат кунед. сеюмин факторе ки ба мардонагӣ таъсири манфӣ мерасонад, ин албатта ки ба хӯрокхӯрӣ боз ҳам алоқамандӣ дорад, ин фарбеҳии зиёд аст. Фарбеҳӣ аз ҳад зиёд ба он оварда мерасонад ки яъне чарбуи бадани шумо зиёдтар гормонҳои занунаро ҳосил мекунад ва ин ба мардонагии шумо таъсири манфӣ мерасонад ва онро заиф мекунад. Дар мардон гормони зануна ҳам аст, мардона ҳам аст. Яъне мардона бениҳоят зиёд аст, зануна бениҳоят кам аст, вале вазифаҳои худро иҷро мекунад. Вале шумо агар ки фарбеҳи зиёд шудед, чарбуи шумо зиёд мешавад ва яъне ки эстроген ҳам зиёд мешавад, гормони зануна, ва мардонагӣ кам, яъне заиф мешавад. Бояд гуфт ки ба мо беморон бо ин шикоятҳо бениҳоят зиёд муроҷиат мекунанд ва вақте як бемор омадагӣ буд ва чанд бемор буданд ва мо ба чандин нафари онҳо мефаҳмонем ки бародари азиз, мо шуморо тавбат мекунем, вале шумо 115 кило вазн доред, холестерини шумо аз намедонам 7.5-8 аст. Шумо бояд ҳатман хӯрокхӯриро риоя кунед, ҳатман бояд шумо вазни худро намедонам 90 килограмм кунед, ҳатман шумо бояд холестерини худро паст кунед. Агар шумо ҳамин корҳоро накунед, пас аз тавбат боз ба ҳамин беморӣ гирифтор мешавед. Вақте мо беморро ҷавоб медиҳем ва дору менависем, бемор шурӯъ мекунад ба тавбат ва вақте якчанд рӯз доруҳоро истеъмол мекунад ва мебинад ки аллакай мардонагии ӯ хуб аст, ягон проблема надорад, вале мутаассифона фаромӯш мекунад ки мо гуфта будем ки масалан вазн партояд, фалон корҳоро бояд иҷро кунед. Пас аз 1 моҳ 2 моҳ боз ба ҳамин шикоятҳо метавонад баргардад ба назди мо ва мегӯяд ки доктор, мо вақти хӯрок намедонам тавбат бениҳоят зур будам, хуб будам, вале боз ҳамин хел шудам. Сабаб дар чи аст? Мо мефаҳмем ки бародар, шумо бояд вазн мепартофтед. Мебинем ба ҷои 115 кило аллакай 120 кило шудааст. холестеринаш бениҳоят баланд аст. Ягон гуфтаҳои моро иҷро кардагӣ нест. барои ҳамин дӯстони азиз, шумо факторҳое ки ба ҳамин овардагӣ расонидагӣ аст, мақсади мо ҳам ҳамин аст. Мо бояд ёбем, барои шумо гӯем ки ҳамин фактор барои шумо
шуморо ба мардонагӣ таъсири калон расонидагӣ аст ва заиф кардагӣ аст. мо шуморо мефаҳмонем ва мегӯем ки шумо бояд ҳамин фалон корро иҷро кунед ки аз ҳамин чиз халос шавед, вале шумо масалан баъзе беморон мераванд инҳоро иҷро намекунанд, табобатро мегиранд, хуб мешаванд, вале боз ба ҳамин беморӣ гирифтор мешаванд. шумо факторҳое ки ба ҳамин овардагӣ аст шумо бартараф накардед. чорумин факторе ки ба мардонагӣ бениҳоят таъсири калон мерасонад, ин албатта ки хунукгирӣ васпалини дар узвҳои шошаи таносул аст. намедонам чи простатит, чи визикулит, намедонам цистит, уретрит, ино ҳамаш метавонад ки мардонагии шуморо заиф кунанд. барои ҳамин дӯстони азиз, пас аз оне ки шумо табобат мегиред, сиҳат мешавед, бояд шумо худатонро бениҳоят хуб эҳтиёт кунед ки ба ин бемориҳо гирифтор нашавед, чунки ино боз шуморо ба заифшавии мардонагӣ оварда мерасонад. панҷумин факторе ки ба мардонагӣ таъсири манфӣ мерасонад, ин албатта ки нӯшидани машруботҳои спиртӣ аст, албатта ки нӯшидани оби ҷаб аст, дар назар дорам пива ва сигоркашӣ. ино ҳамаш метавонад ки ба мардонагӣ таъсири манфӣ расонанд. агар гирем масалан пива, ин дар таркибаш фитоэстрогенҳо дорад, яъне гормони занона дорад ки ин метавонад дар навбати худ ба баландшавии гормонҳои занона дар мардон оварда расонад ва ин ба мардонагӣ таъсири калон мерасонад ва онро заиф мекунад. ва инчунин фитоэстрогенҳо ба фарбеҳӣ оварда мерасонанд. фарбеҳӣ боз дар навбати худ хеле ки гуфтам, боз гормонҳоро зиёд мекунад, гормонҳои занонара боз мардонагӣ заиф мешавад. барои ҳамин ин корҳоро бояд шумо накунед агар хоҳед ки аз ин чиз халос ёбед. баъзе беморонро мо табобат мекунем, хуб мекунем, сиҳат мешаванд, вале боз мераванд ҳамин корҳоро мекунанд, боз ба ҳамин беморӣ гирифтор мешаванд ва муроҷиат мекунанд ки доктор барои чӣ давоми табобат хуб будем ва боз ҳамин хел шудем. шашум, агар шумо муддати тӯлонӣ беҳамсари худ гардед, яъне шумо оиладор ҳастед, пас аз чанд сол ба хориҷа намедонам сафар мекунед ва муддати тӯлонӣ бе оилаи худ мегардед, ин ҳам метавонад ки мардонагии шуморо заиф кунад, ба эректилная дисфунксия оварда расонад. бояд гуфт ки сабаби ин бисёртар дар он дида мешавад ки ҳам ба ҳолати равонии шумо таъсири калон мерасонад ва инчунин набудани оилаи шумо ва инчунин набудани оилаи шумо, яъне накардани алоқаи ҷинсӣ бо ҳамсари худ, ин ба он оварда мерасонад ки дар шумо застоини простатит дида мешавад ва ин ҳам мардонагиро дар навбати худ метавонад ки паст кунад. ҳафтумин чизе ки ба мардонагӣ бениҳоят таъсири зиёд мерасонад, махсусан дар байни калонсолон, ин албатта ки истеъмоли баъзе доруҳо, махсусан доруҳое ки фишори хунро паст мекунанд, ба мисли бета-блокаторҳо. бета-блокаторҳо метавонанд ки мардонагии шуморо заиф кунанд, яъне ба эректилная дисфунксия оварда расонад. ва барои ҳамин агар шумо ҳамин доруҳоро истеъмол мекунед доимо ва инчунин доруҳои пасткунандаи холестерини хун мисли аторвастатину дигар доруҳо, ҳатман ба духтуре ки шуморо табобат мекунад, ба кардиолог муроҷиат кунед, гӯед ки ҳамин хел шикоятҳо дорем ва моро барои табобати фишорбаландӣ ягон доруи дигар диҳед ки ба мардонагӣ таъсири калон нарасонад. чандин беморон назди мо омадагӣ буданд, мо дидем, муайян кардем ки сабабаш дар ҳамин аст, рафта доруҳои худро иваз карданд ва ҳам фишорбаландиашон паст шуд, хуб шуданд ва ҳам мардонагиашон зарар надид. инчунин доруҳои асаб, бисёри онҳо ҳам метавонанд ки мардонагиро заиф кунанд ва доруҳое ки барои табобати меъда истифода мешаванд, бисёри онҳо ҳам метавонанд ки мардонагиро заиф кунанд. хуб дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. фикр мекунам ки он факторҳое ки ба мардонагӣ таъсири калон мерасонанд онҳо зиёд ҳастанд, вале ман бисёри онҳое ки дар байни мардуми мо дида мешаванд, ман ҳамонҳоро барои шумо номбар кардам ва ҳатман наворро ба ёри дӯстони худ равон кунед, ба шабака обуна шавед ва ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.